дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. созмони милали муттаҳид омода аст ба марзбонони тоҷикистон кӯмак намояд. 7% беморони ковид мемиранд. Чаро давлат ваксиназаниро ҳатмӣ мегӯяд. роҳбари телевизиони душанбе барканор шуд. дар ноҳияи спитамен мактабе ба номи муовини пешини раиси вилояти суғд гузошта шуд. ашита миттал, роҳбари дафтари минтақавии созмони милали муттаҳид оид ба ҷинояткорӣ ва маводи мухаддир дар осиёи марказӣ дар мулоқот бо сафири тоҷикистон абдулҷаббор раҳмонзода дар бораи вазъи тоҷикистон ибрози нигаронӣ кард. иттилоъ додааст дафтари матбуоти вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон. ашита миттал омодагии худро барои расонидани кӯмаки техникӣ ба марзбонони тоҷик изҳор кард. тарафайн дар ин мулоқот ҳамчунин ризояти худро аз раванди тавсеаи ҳамкорӣ байни тоҷикистон ва дафтари минтақавии созмони милали муттаҳид дар умури мубориза бо ҷароиму маводи мухаддир дар осиёи миёна эълом карданд. мубориза бо қоҷоқи маводи мухаддир, назорати марзҳо аз дигар мавзуоти матраҳшуда дар ин дидор буд. бинобар иттилои созмони ҷаҳонии тандурустӣ 7% гирифторони коронавирус шояд қурбони ковид-19 шаванд. абдулло давлатов, пизишки тоҷики муқими русия, ваксиназаниро ҳатмӣ мегӯяд. ӯ дар наворе дар ютуб ба пурсандагони саволе «Оё ваксин гирем?» посух додааст ки ҳатман. абдулло давлатов таъкид кардааст ки тибқи маълумоти созмони ҷаҳонии тандурустӣ эҳтимоли фавти 7% гирифторони коронавирус вуҷуд дорад. бар замми ин ҳар нафаре ки коронавирус шуд, ин уфуни беиллат аз баданаш берун намешавад. ҳатман ба ягон узви баданаш латма мезанад ки дар баъзе нафарон он як умр боқӣ мемонад, таъкид мекунад ӯ. барои ҳамин ваксин ҳатмист, меафзояд абдулло давлатов. ҳамчунин пизишк далели бархе нороҳатиҳоеро ки баъди ваксин гирифтан дучор мешаванд шарҳ додааст. баръакс хуб аст. агар шумо ваксин кунед, шояд ба баъзе ҳолатҳои ногувор аз ҷумла тасб, табларза, дарди ҷои сӯзандору рӯбарӯ шавед ки гузаранда ҳастанд ва ҳеҷ иллати хатар ба ҷон надорад, балки маҳз дар ҳамин вақт антитела ҳосил мешавад. бояд қайд кунем ки вақте шумо ваксин мегузаронед, ҳеҷ ваҷ наметавонад дар бадани инсон коронавирус ҳосил кунад. як шохаи вирус аст ки антитела ҳосил менамояд, тавзеҳ додааст ӯ. ӯ меафзояд, нороҳатиҳо натиҷаи фаъол шудани масунияти бадан ҳастанд, бояд тоқат кард, таъкид мекунад пизишки тоҷик. ҳолатҳое низ ҳастанд ки бояд ба пизишк муроҷиат кард. агар тасб аз 38 дараҷа боло шуд, дар чашм, бинӣ ва пӯст ягон тағйирот зоҳир гардад. бо қарори раиси шаҳри душанбе рустами эмомалӣ, директори муассисаи давлатии телевизиони душанбе, аз мақомаш барканор ва ба ҷои ӯ маъруф оқилов таъин шудааст. иттилоъ додааст дафтари матбуоти раиси шаҳри душанбе. гуфта шудааст ки муовини раиси шаҳри душанбе мавсума муинӣ дар ҳузури кормандон маъруфҷон оқиловро муаррифӣ кард. бояд гуфт ки маъруф оқилов то ин муддат дар муассисаи давлатии телевизиони варзиш ба ҳайси муовини техникӣ фаъолият дошт. сӯҳробров сода бошад, аз 13 январи соли 2017 то 7 июли соли равон дар вазифаи директори телевизиони душанбе кор мекард. бинобар иттилои дафтари матбуоти мақомоти вилояти суғд бо қарори маҷлиси вакилони халқи вилоят, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33-юми ноҳияи спитамен ба номи аҳмадҷон қобилов гузошта шуд. бо мақсади абадӣ гардонидани номи арбоби давлатӣ ва ҷамъияти сиёсӣ, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33-юми ноҳияи спитамен ба номи аҳмадҷон қобилов гузошта шуд, таъкид доштааст манбаъ. аҳмадҷон қобилов санаи 2 октябри соли 1953 дар ноҳияи спитамен ба дунё омада буд. ӯ соли 1970 баъди таҳсил дар мактаби миёнаи рақами 33 ҳамин ноҳия ба факултети гидромелиоративии институти хоҷагии қишлоқи тоҷикистон дохил шуда, онро соли 1975 бо ихтисоси муҳандис гидротехник хатм намудааст. соли 1975 фаъолияти меҳнатии худро дар идораи хоҷагии қишлоқи ноҳияи спитамен ба ҳайси муҳандис гидротехник оғоз намуда, дар вазифаҳои гуногун кор кардааст. моҳи январи соли 2009 бо фармони президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раиси ноҳияи спитамен таъин гардида, сипас дар вазифаи муовини раиси вилояти суғд низ фаъолият дошт. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.